навбатдор дар шаҳр аст ва таҳияггарони барнома қабл аз ҳама ба муносибати иди бонувон тамоми модарон хоҳаронро табрику таҳният мегӯянд. Бахан Назирбаев як ҷоя табрик мегӯем. инак дӯстони азиз, гурӯҳи расонаҳои Азия плюс иқдоми анъанавии худро имсол роҳ андозӣ мекунад таҳти унвони модар азизтарин дар дунё. ин иқдом амалӣ мегардад дар якҷоягӣ бо ширкати бо нуфузи Оби Зулол ва ҳукумати шаҳри Душанбе. инак автобуси идонаи Азия плюс ба ҷодаҳои шаҳри Душанбе мебарояд ва имрӯз бонувонро соҳиби тӯҳфаҳои ҷолиб мекунад. хатсайри автобуси идонаи гурӯҳи расонаҳои Азия плюс ҳаракат мекунад бо хиёбони рӯдакии шаҳри Душанбе ва ибтидои сафари мо шурӯъ мешавад аз вокзали роҳи оҳани шаҳри Душанбе то охири ин хатсайр. مادرجانی عزیزم و خوشتامانی مهربانم گفتنیم که برایشان هزار بار رحمت ما را به وای رسانیدن. Всех матерей, всех жен, всех сестер поздравляю. Ман ба беморхона рафта истода будам ва вақте ки вориди ман амин автобус шудам, ба фикрам дами ҳам бошад бемори худа фаромӯш кардам. Ба модарон тансияти, саломатӣ бардавом, умри дароз ва ҳама чизи ҷиҳати калон ки ба зан вобаста аст, хушбахтӣ дар зиндагӣ. дӯстони азиз, мо ҳам онлайн нашр мешавем, онлайн тавассути кӯмаки ҳамон ҳамкори мо, ҳам пайванд мешавем бо нашри мустақими радио, ҳам маводи видеоӣ тайёр мекунем, яъне дар байни мардум мегӯянд ки холаи ҳамакора. مهربانم نامی خوشی تو ویدی زبانم ایدت مبارک من در بری تو آزاده رستم مهری گیری خود بر تو ببستم ایدت مبارک Я встретил девушку полумесяцем год, на щечке родинка, а в глазах любовь. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Ах, эта родинка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Опа! О, забордёр! دیدم جمال ابرو هلاله در زیر چشمش بیناده خاله عقلم را بود خالی سیاه دل پره کرد تهی نگاه Всегда со мною рядом, мама, мне ведь большего не надо, мама, только не грусти, ты меня за всю, мамочка, прости.
yaşatır hüznümü, huzura dolarsın. Kaşım gözümden çok içim bir parçan. Annem sen benim yanıma kalansın. Hani bir biblon vardı kırdın, üstüne ne kırgınlıklar yaşadım. мотивасон мекунем соли чаҳорумин аст ки гурӯҳи расонаҳои азия плюс ин иқдомро ба муносибати иди бонувон роҳандозӣ мекунанд. ду рӯзи баъдӣ ин автобус ройгон ба шаҳрвандони пойтахти азизамон шаҳри душанбе хидмат мекунад.